дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу аз телевизори Сафина даъват мекунам. имрӯз дар меҳмони мо тими ватанпарвар қарор доранд ва умедвор ҳастам ки мисли рӯзҳои дигар як бозии хуб ба намоиш гузошта мешавад. қаблан сипос мегӯям барои ҳама бинандаҳои телевизори Сафина ва махсусан барои бинандаҳои ҳамин барнома. саймона изҳори сипос мекунем барои оное ки баъзе саволҳоро барои мо мефиристанд. ёдрас мешавем ки саволҳо инҷо ҳам аз ҷониби шунавандаҳо аз ҷониби бинандаҳо фиристода мешаванд ва ҳам онро ҳайати эҷодии ин барнома омода мекунанд. ташаккур барои ҳамаи шумо, ташаккур барои аъзоини гурӯҳҳо ки новбаста ба таътил дар барномаи мо ширкат мекунанд, иштирок доранд. хуб, шуморо бо аъзои тими ватанпарвар шинос мекунам ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати ин тим имрӯз ширкат дорад Фахриддин Ашуров, Мирзо Раҳим Мирзо Раҳматзода, Асламҷон Бегмуродов, Фарзод Ҳусейнзода, Муҳаммадҷони Ҳодихон ва сардори даста Саъдиддин Мусозода. умедворам ки қоидаи бозӣ ёдатон ҳаст ва қоидаи ҳастам асосии ин бозиро такрор мекунам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, як дақиқа вақт пешниҳод мешавад, баъд як дақиқа шумо вақтро бояд кашол надиҳед. вақте саволҳо пешниҳод мешавад, саволҳоро шумо бояд бинависен. хуб, саволҳои мо аз 3 ҷумла зиёд нест ва умедворам ки навиштан осон аст. менависен ва вақте ки менависен ҷавоби дуруста ёфтан осон аст. муҳимтар аз ҳама шумо ба савол аҳамият бидиҳед. аксарияти ҷавобҳо дар дохили саволҳо ҳастанд. хуб, муваффақият мехоҳам. марамад рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо дар мавриди баъзе анъана ва урфу одатҳои мардумон маълумот доред ва дар баъзе ҷойҳо аз он ҷумла дар Русия хуб сар аз анҷоми асри 16 то як муддати муайян ҳамин гуна анъана бисёр рушд дошт, ривоҷ дошт ва ҳозирам ҳамин гуна анъана ҳаст ва ҳангоми гусели ба қавле хунукиҳо ва сардиҳо як чиро оташ мезананд. чиро? марамад як дақиқа вақт шумо фикр кунед. агар шумо дар бораи анъана ва ҷашн маросиме ки дар Русия вақт асрои 16 мегузашт, ҳозирам ҳамин чи ҳаст намегӯяд. ин аксар вақт дар ҳолатҳои гусел мешавад ки оташ зада мешавад. ҳамин чиро оташ менамояд. вақти гусел масалан туркода вақти гуселда мепартанд пишо. байда хитоида оташ мезананд ё кишода оташ мезананд. Hindistonda. Rossiyada chiqib keladi. Ammo nima? Az 16 karam so'ragan edi-ya. 1500 davri hali shayboni. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам Рӯи, ба ин савол аъзои гурӯҳи мо Муҳаммадҷони Одихон ҷавоб медиҳад. ҳамонҳо либосҳои кӯҳнаро яъне оташ мезаданд. либосҳои кӯҳнаро чӣ? чизҳои кӯҳна ки ҳамин ки дигар аҳамият надорад барои ҳамон хонадон, яъне вақти гусел оташ мезаданд ки ҳамон тамоми дарду балоҳо бо ҳамон гум шавад. фаҳмо. қабул аст. қабул аст. ва бояд гӯем ки ин анъана ҳоло ҳам ҳаст ва хуб шояд касе аз шумо тариқи кадом як барномаи телевизионӣ тамошо карда будед ки хуб як хусаро
хусаро, яъне ки мисли сурати одам месозанд, мисли он ки дар боғҳову дар ҳамин чизо ҳаст ва ҳамон хусаро алов мезананд, яъне оташ мезананд ва як ҷашнам ҳаст ва мардум ҷамъ мешаванд ва ҳамин раванд сурат мегирад ва ин бо истилоҳи русӣ ҳамон анъана масленица ном дорад. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. амрикоӣ бо ному насаби Мэтт Штуцман дар бозиҳои паралимпии соли 2012 дар Лондон аз рӯи намуди камонварӣ медали нуқра ба даст оварда буд. номи ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес ҳам ҳаст. камонкашии ӯ барои мисол аз камонкашии Зебунисо Рустамова чӣ фарқ дорад? умедворам ки савола навиштед. марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. саволро бор дигар такрор мекардед, овоз камтар паст буд. амрикоӣ бо ному насаби Мэтт Штуцман дар бозиҳои паралимпии соли 2012 дар Лондон аз рӯи намуди камонварӣ медали нуқра ба даст оварда буд. номи ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес ҳам ҳаст. камонкашии ӯ барои мисол аз камонкашии Зебунисо Рустамова чӣ фарқ дорад? 1 дақиқа вақт. марҳамат, фикр кунед. аз камонкашии Зебунисо Рустамова Мерц Штутман соли 2012 байнест бозиҳои олимпие. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад. муҳтарам ровӣ ба ин савол Бегмуродов Асланҷон ҷавоб медиҳад. марҳамат. хуб муҳтарам ровӣ, ду вариант инҷо пешниҳод кардем. шояд варианти аввал аммо асбобҳои камонкашӣ, асбобҳои камонварзӣ бояд шояд асбобҳояшон шояд фарқ мекард. ва варианти дуюм ин шояд ҳамон мақоми ишғол кардаашон, шояд Зебунисо Рустамова мақоми сеюм бошад, мақоми аввал мақоми ишғол кардаашон дар ҳамон масалан гирем бозиҳои олимпия ё он намуди варзиш, чорабини варзишӣ. инҷо гап дар бораи мушаххас дар бораи ҳамон камонкашии ӯ аз камонкашии масалан Зебунисо Рустамова бо чӣ фарқ дорад? ин мушаххасан мо гуфтем ки чиро бояд шумо пайдо кунед. ин ҳамон мақоми ишғол кардаашон ба фикр. мақоми ишғол кардаашон. хуб, саломат бошед. ман барои ҳамин ҳамеша хоҳиш мекунам ки шумо саволҳоро бинависен, ба хотире ки акнун гап дар бораи тарзи яъне камонваришон меравад, тарзи камонваришон, яъне ки инҷо гап дар бораи мақому дар бораи чизо намеравад. барои ҳамин ман бисёр хоҳиш мекунам ки шумо саволҳоро бинависен ва вақти фикр кардан аввал як бор савола хонед ва баъд пешниҳод кунед. хуб, хулоса тарзи камонкашӣ, гап дар бораи тарзи камонкашӣ меравад ва анамин нафаре ки гуфтем ғолиби бозиҳои паралимпӣ буд. медонед на бозиҳои паралимпӣ барои киё аст? киё иштирок мекунанд дар бозиҳои паралимпӣ? маъюбон иштирок мекунанд. бале, оное ки маъюбият доранд. ва анамин Штуцман даст надорад ва камонро бо пояш мекашад. ин ҳамин гуна фарқ дорад камонкашии ӯ аз камонкашии
камонвари машҳуре ки мо гуфтем. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соҳиби як мағозаи китоб дар Мелбурн дар Австралия яке аз харидорони мағозаи худро ба суд дода талаб карда буд ки қариб $60,000 доллари амрикоӣ ҷуброни зарар пардохт кунанд. $56,160 агар мушаххас бигем. гуноҳи он харидор чӣ буд? дар ҳоле ки ӯ на китобҳоро медуздид, на варақоша меканд, на намедонам сурат мегирифт, ҳеҷ кор намекард. аммо чаро мебоист ки қадар ҷаримаи ҳангуф супорад? маромад, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. Австралия. як харидор суд мекунад Дар суд месупарад ки бо $60,000. Не ки ҳамун харидор на дуздӣ мекунад, на вайронкорӣ мекунад, на сурат мекунад. Дар барои чӣ суд метавонад? харидор фурӯшанда харидор фурӯшанда ё фурӯшанда харидор? фурӯшанда харидор аст. Шояд магазин шояд барои ҳаст задан таъқир бошад, таъқир кардан. шуд ҳуқуқи муаллифи ҳам китоб бояд бошад. ягон мавода мегирад ҳуқуқи муаллиф бояд Мегар ҳичия намегирифт, намедуздид, на вайрон кард, на сурат мегирифт. Ва фикр барои таъқир кардани фурӯшанда. варианти дигар чи? медид кунед. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол муҳтарам робӣ худам ҷавоб медиҳам. ба фикри аъзои гурӯҳи мо ин шояд дар сурате ки на дуздӣ кунад, на сурат гирад, на ягон вайронкорӣ кунад, ин ба ақидаи мо шояд таҳқир кардани ҳамон фурӯшанда бошад ҳангоми муомилот. таҳқири фурӯшандаи китоб ва барои ҳамин ӯ талаб кард ки қариб $60,000 амрикоӣ бояд ки ҷуброн. не таҳқири ӯ мумкин ки ба ҳамон обрӯ ва нуфузи ҳамон мағозаи китоб таъсир расонда бошад. фаҳмо, лекин нафаре ки китобхон аст, нафаре ки босавод аст, метавонад ин кора кунад. ва ҳамчунин як варианти дигар ҳаст. шояд ки ҳамон харидор аз ягон одами бонуфуз буд ва аз ҳамаи магазин китоб харидорӣ намекард ва ин боиси он мешуд ки дигар одамон пайравӣ ба ҳамин шахс кардан аз инҷо китоб нахаранд. хуб, қабул аст, қабул аст, қабул аст. ва ҷавоб нодуруст аст. мантиқан фикр кунед. ин нафар китобхон аст. вақте китобхона меравад, пас одами ганда нест, одами бад нест. лекин инҷо гап дар бораи дигар чӣ меравад? хуб, бояд гӯям ки соҳиби ин мағоза аз шаҳри Мелбурн, ин Австралия аст. як харидори худро ба суд медиҳад ва ҳудуди $60,000 амрикоӣ ҷуброн талаб мекунад. гуноҳи ин харидор ҳамин буд ки ӯ китобҳоро намедуздид, варақҳоро намеканд, фақат суръати хониши бисёр тез дошт. дар чанд дақиқа китоба мехонд. китоба мекушод, мехонд, дар ҷош мегузошт, тамом. яъне бубинем ки дар 1 дақиқа 6,000 калима. бубинен ин аз дигаро фарқ дошт. ва ҳамон китоба мекушод, дар чанд дақиқа китоба мехонд ва дар ҷош мегузошт. ва вақте ки соҳиби мағоза ин чиза эҳсос мекунад, мебинад, ӯро ба суд медиҳад, мегӯяд ки бигзор пули китобҳоро пардохт кунад, ба хотире ки ӯ китобҳоро аз он ки ба китоби аз он ки вохелан ба китоби рекордҳои Гиннес ҳам ворид буда, яъне бисёр суръати тези хондан дошта, ҳамин китобҳоро дар чанд дақиқа китоби пуррара мехондааст. саволи рақами 1.
таваҷҷӯҳ кунед ба савол. чӣ умумияте миёни хатлон, шуроб ва восе мавҷуд аст? чӣ умумияте миёни хатлон, шуроб ва восе мавҷуд аст? умедворам савол фаҳм аст. марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. хатлон, шуроб, восе. кони чия инҷа? Чия? Кони намак чия? Кони ангиштар. Хатлон, шуроб. Номи команда нестем, что команда? Не, нест уже. Бачи седит и гашнес. Вот чия? мумкин пеш дагзашта бошад шуроб. Умеешь чия? Де билет там ура мох. чӣ умумияте ки Madene var nasıl aynı falan kasa. Bıcımın çiğ. Fikrim var. география куйнамак насад давосири Де biliyor tam. Barami. чӣ умад байн ҳами се ноҳия буде се ҳамчи буде се ҳамин шуроб кон, як кон ангиш. Се намуди сабоши табиӣ ҷоги даш намак, даташ ангиш, даташ чи? 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ ба ин савол муҳаммадҷони одихон ҷавоб медиҳад. марҳамат. чӣ умумияти байни ҳаминҳо вуҷуд дорад? инҳо ба назари мо номи конҳо мебошад, чунки мо медонем шуроб дар як китоби раҳим ҷалил мебошад, дар бораи кони ангиш сухан меравад ва яке аз инҳо кони намак ва дигараш ҳам як номи кон аст, яъне хатлон, восе ва шуроб. чӣ кон аст? хатлон, куйнамак кӯи намак. куйнамак ҳар се ин номи кӯҳҳои намак аст. ҳамин тавр? ҳамин тавр? бале хуб, ин ҷавоби дуруст нест. ҳар се ино номи раманҳо ҳастанд. рамани ҷалолик румӣ, дуюми рамани раҳим ҷалил ва сеюми рамани сотиму луғзода аст. яке ном дорад хатлон, дигаре ном дорад шуроб ва рамани сеюм ном дорад восе. ин номи раманҳо аст. тамом. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт Салвадор Дали як китоби масалан барои касбу кори худаш ғайриоддӣ навишт. хуб, дар мавриди касбу кори ӯ маълумот дорем ва як китоб омода мекунад ва бо истифода аз суратҳои бисёр рангаву обдор ва дар номи китоб номи ҳамсараш низ буда ва дар пешгуфтори он навишта шудааст ки ин китоб барои онҳое нест ки одат кардан он чизро ҳисоб кунанд. яъне ин китоб барои онҳоест ки ҳамон чизро ҳисоб намекунанд. чиро ҳисоб намекунанд? ина дар пешгуфтори ин китобам омадааст ки ин китоб барои онҳоест ки ҳамон чиро ҳисоб намекунанд. хуб, марҳамат, шумо ёбед ки ин чӣ мазмун дорад ин китоб? дар бораи чӣ аст он китоб? марҳамат, фикр кунед. ин китоб муҳим дар бораи пул боша. аз суратҳои гуногун ба номи ҳамсарашон зодӣ буд. ӯ китобо давай нависа буд. Китоб барои он нест ки дар китоб дар бораи ҳамсарашон буд. номиш не дар бораи ҳамсарашон буд. баъд дар пешгуфтор ҷавоб додаме ки дар пешгуфтор шундаe ки ҳамон чиз барои онҳое нест ки ҳисобаш намекунанд. ин чиро ҳисоб кунанд. барои он нест ки ҳисоб кунанд, барои онҳое ки он чиро ҳисоб кунанд. накунанд. масалан одаме ки ин чиро бояд ҳисоб накунанд. дар бораи мақди занон отик боша дурашма? Чӣ? Дар бораи мақди занон.
هیچ حساب نکنم وقت حساب نکنم پول پرستی زدم پول حساب نمیکنم پول دوست داری؟ پول چی؟ گفت که اونجا برای پول شاید برای پول باشه خیلی نام همسرش که اگه عدل نه اینجا روی همین як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб мегӯяд محمد جانی عادی خان جواب میده маромад ба фикри аъзои дастаи мо дар ин китоб оиди ҳамон пулдӯстдории занон гуфта шудагӣ бошад ва ҳамон чизро ҳисоб накунанд яъне пулро ҳисоб накунанд яъне ин барои шахсе нест ки мақсад кампулӣ мекушад ё ки пулро ҳисоб мекунад ин барои ҳамон шахсе аст ки мақсад пулро ҳисоб намекунад пул барои ӯ мушкилӣ нест ва ҳамчунин метавонад оиди он бошад ки роҳи дурусти расидан ба ишқ худ яъне ба маҳбубаи худ ва он ҳам тавассути пул ва шахсе ки пулро ҳисоб мекунад наметавонад ки мақсад ба ҳамон мақсадаш расад яъне ки дар инҷо оиди пул сухан меравад ҳамин варианта қабул кунем варианти дигар дорем муҳтарам ровӣ Маромад? шояд ҳамун занҳо бештар ба ҳамун зебоии худ нигоҳ мекунанд мехоҳанд ки онҳоро чиро ҳисоб намекунанд ин китоб барои онҳоест ки аммо чиро ҳисоб намекунанд чиро ҳисоб намекунанд пули салони зебоиро не ин вариант нест шояд вақтро ҳисоб намекунанд вақтро ҳисоб намекунанд ин ҷумла дуруст шуд вақтро ҳисоб намекунанд мантиқан дуруст шуд кимчи хел носуфта шуд не бале хуб кадом варианта қабул кунам шумо дигар вақти фикр кардан надоред мутаассифона پول گمون кадом вариант حساب نمیکنم همین چیزا رو маромад шояд ҳамин зебогии зан ҳамун таърифу таҳсини ҳамун зан зебоии занро зебоӣ хуб ҷавоб дуруст нест ин китоб китоби таҳияи ғизо аст ғизо ва дар муқаддима навишта шудааст ки ин китоб барои онҳост ки калорияҳоро ҳисоб намекунанд яъне он ҷо ғизои бомазза аст ва хонохо занҳоро фарбе мекунад занҳо ба ин чизо аҳамият медиҳанд калория ҳисоб мекунанд ки чӣ бояд истеъмол кунем чӣ хел истеъмол кунем парҳез мекунанд ва дар муқаддимаи китоб навишта шудааст ки ин китоб барои онҳое нест ки калорияро ҳисоб мекунанд барои онҳоест ки мехоҳанд ба мазза хӯранд тамом саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол мо январи соли 2001 дар квебек куҷо аст фаҳмидед не квебек куҷо аст квебек کبک نه канада аст хуб як меҳмонхонаи ғайриоддӣ кушода шуд ва арзиши хеле гаронам дошт қариб $5 миллион ва ин лоиҳа хуб бояд гуфт ки лоиҳаи он намунаи он яъне мисли он фақат дар як шаҳри шведиям сохта шуда буд ва шумо гӯед ки чаро ин меҳмонхона меҳмононро дар як сол фақат 3 моҳ қабул мекунад барои чӣ мо январи соли 2001 дар квебек як меҳмонхонаи ғайриоддӣ кушода шуд маблағи хеле зиёд сарф шуд он ҷо ҳамин меҳмонхонае ки мардума қабул мекарданд ҳама чӣ дошт ва намунааш дар кадом як шаҳри шведиям будааст фақат шумо гӯед ки чаро ҳамин меҳмонхона дар як сол фақат 3 моҳ кор мекард 3 моҳ меҳмононро қабул мекард тамом барои чӣ маромад фикр кунед آخه جواد میمانخانه با $5 میلیون توش با گرم نمیتونه
мехмон сохтаги ҳастам меҳмон салондаги январ аз техникия дида боша ях кати мехмон сохтаган ҳайрат медохонад ях تو خسیمو фақат ҳам зимистон соз мекунанд خسیم фаро мегӯяд техники мардумиён интерес дар ях кати ягон имкон нест تو دیدی Ana دیگه نیستم خیلی دارم که میگم او بابا سفر داخل دارم бошадки яготае ки фақат мо январда зимистон نه بودن شویتسی هم در شمال خونیکه جو گره کانادا در خونیکه جو گره هر نمونه هم فقط در شویتسی هست تمام این چیز سفر او بابا داخل شاید که وسیعت خود اول لایکش باشد نه خیلی مود خیلی برام کنه جلو نره همین او جامعه худ ҷавоб додам یک دقیقه وقتی لوگی داره سانسورش یا بلجی لاگی میره عمل بعد حال جواب میده як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. با این سوال حسین‌زاده فرزاد جواب میتونم متنوی Маромад. хуб муҳтарам ровӣ аъзои дастаи мо ба хулосӣ омад ки ин суол бештар наздиктар аст ба оне ки шумо гуфтед моҳи январ ин меҳмонхонаро сохтанд ва дар ин моҳ аслан он чизе туғрӣ мегирад ки ягон меҳмонхонаи яхӣ бо ях яъне дар ҳайрат меовард мардумро сохтанд ва он метавонад ки 3 моҳ давом кунад. яхӣ бале аз ях бале шумо канада Масалан, мо- ҷои хунукам ба фикри шумо. бале бале мо ин чизро дар хитой мушоҳида намуда ҳастем. хуб меҳмонхонаи яхиро мешавад ин меҳмонхонаи яхӣ бошад баъд мардум мераванд онҷо. хуб майлаш ихтиёртон яъне ки меҳмонхонаҳо аз ях сохта шуда буд барои ҳамин фақат 3 моҳ декабр январ феврал анхел моҳи марда аллакай об мешуд меҳмонхона не ҳамин мисли бобои барфӣ. хуб қабул аст ин ҷавоб ва ин кор албатта бояд ки рух медод ва шумо ҳам хеле кӯшиш карда будед ва бояд ҳамин кор мешуд ва ҳамин кор рух дод. ҷавоби шумо дуруст аст. ин меҳмонхона аз ях буд барои ҳамин 3 моҳ қабул мекард барое ки баъд об мешуд дига тамом. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар яке аз осорхонаҳо дар бостон ки ҳудуди 2,5 нигораҳои санъат ҷамъоварӣ шуданд дар бештари назди суратҳо дар толори намоиш навишта шудааст дар назди суратҳо 18 март соли 1990 ва боз як калимаи дигар 18 марти соли 1990 ва боз як калимаи дигар навишта шудааст. чӣ калима навишта шудааст? бояд гӯям ки яке аз осорхонаҳои беҳтарини дунё аст дар бостон. хуб ва он ҷо ҳудуди 2,5 тасвирҳо нигораҳо ки ба клосси олӣ дохил мешаванд ҷамъоварӣ шуданд ва дар ҳамон толори намоиш дар назди ё дар ҳамон ҷое ки мусаввараро овезон мекунанд дар баъзе ҷоҳо ҳамин гуна як табличка аст овеза 18 март соли 1990 ва боз як калимаи дигар аст як ибораи дигар аст дурусттараш ибора. маромад шумо баъди як дақиқа фикр кунед ки чӣ навишта шудааст дар деворҳо дар баъзе ҷоҳои ҳамин осорхона дар баъзе ҷоҳояш. маромад фикр кунед. баъзе чӣ гапе дорад? баъде 3 бор гуфтеса дигар вақти равагӣ надорем гӯш ки дигар вақти равагӣ надорем اینجا نوشته باشد. اما نگارات رو بعد از
аз он сарои ҷониб санаи ҳамун сурати кашиданаш баъд дар ҳамҷо номи муаллифиш ё камиша кашидаги ҳамуда не аҳад осона и варанҷ ҳамеҷаметавон ном масалан сана номи ода ё номи сурат ибора номи сурат масалан пейванда манзараи ҳамун чи ном сурат дорад чор тасвир ном тасвир ном дорад таъсир карда шудааст аз ҷониби инохи муаллиф баъзе ҷойҳояш мега ки соли 18 марти соли 1990 гуфтаа чӣ ба ин минадор 1990 ҳамин вақт ҳамин чиз буд вақте ягон чиза менависанд муаллифоша менависанд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад муҳтарам ровӣ ба ин савол бегмуроду басандон ҷавоб медиҳам маромад муҳтарам ровӣ мо ба хулоса омадем ки шояд ҳамун дар баъзе ҷойҳои ҳамун осорхона ҳамин 18 марти соли 90 ва як бори дигар оварда шудааст шояд ин ҳамун баъзе нигораҳоере ки аз тарафи як нафар тасвир шудааст ҳамун санаи муайян масалан аз тарафи як нафар тасвир шудааст ва ҳамун ибора оварда шудааст ё номи тасвири ҳамун вай нигора номи тасвир ё номи рассом шояд ҳам номи рассом шуд ҳам номи тасвир ҳама ин дар як ибора мешавад ифода шуда мешавад ифода карда ҳама ина ҳам номи ва фикр мо номи ҳамун рассом шояд бошад номи рассом бояд бошад яъне ки он ҷо номи рассом навишта шудааст шумо савола дуруст фаҳмидем ба хотире ки ҳамун нафар дар ҳамун сана макон давом дед гӯш мекунам ман ҷавоби шуморо қабул мекунам давом дед шояд ҳамун 18 марти соли 90 ҳамун рассом дар ҳамун сана ҳамин тасвирро вай кардааст номи рассом яъне агар дар 10 ҷо навишта шуда бошад ҳамун 10 тасвир ҳамаш дар як рӯз кашида шудаанд аз ҷониби як рассом ҳамин не шояд макони тасвиршавӣ ҳаминҷо варан дигар макони тасвиршавӣ бошад чӣ макони тасвиршавӣ мисол 18 марти соли 1990 шаҳри душанбе ёки мисол ин ба монанд мисол фаҳмо яъне ки ҷое ки ҳамун мусаввара тасвир шудааст ҳамаи онҳо бояд дар як рӯз тасвир шуданд дар як ҷо ҳамин тавр хуб саломат бошед қабул аст ҷавоби шумо ман бисёр кӯшиш кардам ки шумо ҷавоби дуруста пайдо кунед аммо нашуд ва шумо мутаассифона натавонистед ҷавоба пайдо кунед 18 март соли 1990 агар шумо камакак маълумот медоштед аз ин осорхона яъне баъзе тасвирҳо дуздида шуда буданд ва онҷо навишта шудааст 18 марти соли 1990 ҳамун тасвире ки гап дар борааш меравад дуздида шудааст навишта украдена дуздида шудааст яъне рабуда шудааст хуб ёдрас мешавам ки ин тим бинандаи азиз ном дошт ватанпарвар ташаккур мегӯям барои шумо бозӣ албатта бад набуд ва метавонист бо хубтар бошад вале фикр мекунам ки суҳбатҳои дигар ё бозиҳои дигар фикр мекунам бо натиҷаи беҳтар ҷамъбаст мешаванд ташаккур мегӯям барои шумо ташаккур барои бинандаҳои мо сипос аз муаллифони саволҳо ва онҳое ки бо мо ҳамкорӣ доранд то барномаи дигар худоҳофизӣ мекунем субҳон ҷалилов будам комёбу муваффақ бошед